Раҳим Продакшн. Сайраҷон, ҷон. Ина ноной мам шида. Биги чӣ кун? Ман ҷона ҷамъ кунам хая? Бо нонота кандана. Апай Зараҷон, чо кардӣ? Ой, чи ина ноной мам Э, шида. дедонча тамайдо? Опа, ин ноной гап. Кай мешава бихӯрем яча? Ина ё шамоз меша, ина Е, шида. ҳаст ай куҷада? О, бигире нони гарм шикане. Биё, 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 биги, биги ячи. Биги. Ма бас сайтарем қа. Тани абу? Биги шикаста. Бишинам. Е, ба маза будай мо апай амҷа кунда кафонда барои ош мешам. Ака Раҳим занза. О, чӣ гуфт? Омадеста? О, продуктҳои харде барои ош омадеста. Мо бирем оша бикафонем. Ягу оша бирем бикафонем. Ҳезима барои ош бикафонем, а? Тамом, нони мам тиёр шудеста. Дарав тайёр кунам, бина ақифои ош мешава. Нон ба маза. Оштон шава. Хурда. Вай, ҳавай айдас ҷон кор омадеста? Ой, ман ёрдам кеста. А, хай дигар. Мо мерем вай кундора мекафонем. Нагӯ, хоҳари мара. Ҳай бале, а? Мора чӣ дидӣ? Мезанам ду тамеша айбан. Ду блокш мекунам, а бача ман кунда кафонум. Биёр вай кунда реҷа биёр мо. Кунда кафония ёд биги Шералӣ. Шералӣ медонӣ чӣ? Ин кори осон. Ҳоли бира вая биёр, вайша биёр, дигариша биёр. Ина ака овардум. Биёр. Ина ҳамёра мегӯй ака. Омо. Ина ака. Медонӣ чӣ Шералӣ? Ин кори осон. Ин чизаи анчаманча медонӣ ки ман хеле майда чайдаш қати кор надорум. Ин осона, ти ё осон ша бикафон, ман ёра мекафонум. А шумо гуфтанем қин ша бикафонуму? А ман кор ман кораи анчаманча давай надорум. Осон ша бики ман қиндоша мекунум. Кори яки вай гудакия мада намезеба. Аки дилам ти да сӯхта гуфтам кори яки осон ша аки худат кини ман қин қиндоша кунам. Нонота канди? О, ина. Канташ мо? Ина охиронша кандеста. Охиронша. Хай. Биги вай кунем. Ина охироншам кандам. Ягом ова, ягом чӣ биёр даҳи дилам. Шералӣ ака бутуш кардам. Бутуш кардӣ? Гӯш кун мара. Бида бо ҳезим биёр бикафонем ки камай. Бира ҳезим биёр. Ҳай бала, бутуш кардем. А бутуш кардам. Чикала, дидӣ я минута кафондум амаша. Чизе қин қин шера кардоша ма кафондум. Ана ин чизе осонакша Шералӣ. Э, хуш? Кира Раҳима гуфте ки гӯш аёдаш набояд гӯштам бигира. Чуа гӯш бигира? О мол киштем. Э не, кай мол киштем? Ой, нами на, кай акай Раҳим ино пеш ай бозор мол кишта. Моли чӣ хали? Моли шохдор? Не, моли шохдор не, моли тоҷдор. Чӣ? О, надидай моли тоҷдора? Не, охе. Э, бале, а, бале, а. Э, биё, биё, биё. Мондор кор. Нон ша биги, салафан ша биги. Биё. Худо ай мошин оша биги, савзи пазира бигирем барои реза кардан, майда чуйдара бигирем, болои када. Маълум, маълум. О, Сайраҷон, тез дака савзиёро реза кардан ги. Ай, қариб овардем. Она пухте на? Он акай Раҳим нон. Шералӣ куҷо дар наметова? Ҳезим дар роиш кардам. Ҳезим да биё. Акай Раҳим ширин карда гая? О, 100% барои кори шумо. Хайр ҷамондум апай зада. Ман кунда кафондам гирам. Ҷамоне наз дарам. Кира Сайра бигирем савзиёро реза кна бигира. Хайр наёш кафондаги ҳисоб дар харид. آتش سرده قلبی من به تو پرورده چی سازم کوچک همه اپای ضرر بودیم که یک کوچه سازم بته یک کوچه دو در که باور که این سازی رم نمیبرد. های تمام همه را حل کردیم دک تمام کاری دکشویی موندم. Гафрим ҳезим бас аяка. Ман я барам бас Шералӣ ҷон. Сайёра чӣ кина? Биё биё савзи пазира реза кадам бигира. Ой, нами савзиёро тиёр кунам, сразу қафои оқоб мешава. Хайна дӯстони азиз, салом алейкум ба кулли он нафароне ки ин лаҳза тамошо карда истодаанд. Хеле ваъда дорем барномаи ҳунар дори бисанҷ. Ина ҳамроҳи дӯстони азиз, санъаткорои тоҷик барнома рафти сай худо хоҳад як таоми миллӣ, оши миллӣ мекунем. Апай Зара иҷа дар главни повар мешава. Муҳтарам қош аломон кундакафон қати кия қалмир Шерали қати Шерали хай кадри сайёра ишон метем савзи резакесай. Бо дар давоми барнома мебинем ки чӣ кор мекунанд, чӣ хел ош мекунанд. Гап зад муҳтарам қош. Мо тайёр ака. Бале, апай сайёра буд кади? Ҳо, акай Раҳим аст. Хай, мужда покза. Гӯштора бушӯен, зелен пеленам бигирен, сайёра мия реза мекунад чӣ кун? Бигира давида барен, я савзи тама гирифтум хай. Ҳеҷ гап надора, бихӯр акай. Дастута шудади? Чикор кардӣ гӯсфанда? Гӯсфанда мебарам мекушим оша. А қош? Ҳа. Ало дард дорӣ? Э, алодати чия? Ман дар кӯдакӣ хонамона дард додагӣ ва. Ай даст меояд. Я бало кун ки тагш насӯза охи. Ман аз занам самбусафурӯш буд. Э, не. Чӣ мекунӣ, не Сайёра, ки Зараҷон? О, алова гирён кардам, дегит қоқай ку? Охо. Сабр, сабр. Ёш кай мешида боша? Гушнагида ман мекунда. Мухлисо, мабодо яке ошмон сӯхт, бо ай ман набинем, ман фақат сабзи реза куну, салат куну. Апай Зараҷон, бо биндозумаш. Э, ту дигар кор надорӣ? Фақат корро дохтана. Охай, амо акай раҳим резум дозан тай ало фақат. О, бидоз ша. О, набо надоз. Аз ёдиш кунам алова ана ҳа. Рӯғана биндохтӣ? Сайёра? Буҷум пиёза биёр, охир рӯғанам дар гирӣ. Ина мира мешкану то барнома сажда акай раҳим нонест. Ай ҳамун гӯштоя дута сих кунем, каса мезанем. Э, ту неке гап бигӯ. Буҷум тез пиёза биёр. Нашти. Кор як замону мефаҳмӣ. Ай бале, ай бале, биё қош. Карем тамошо мекунем, ёд мегирем. Беҳтарин, беҳтарин. Ина мешидай ку. Бо дар санъатчиятон мебинанд, мегӯянд айдашон ягон бало намеяд, ягон кор намеяд. Ба ки Сайёраҷон, ҳамун телефони мара биги биёр давида, ҳам телефони мара биёр. Мегӯм ки то ҳамин ош тайёр шидана дар ҳар як гӯшта дохтан, сабзира дохтан, дар ҳамаш саволое ки дар комментария дода буданд ку, вақтҳои холигида, вақтҳои холигида ҳо, ба ҳар як шумо савол метаҳем ки ина мухлисо балечико тамошо кесанд, саволошон аждад кесанд ки ку чӣ ответ медода бошанд. Албатта. Акай Раҳимҷон, ман дар ҳамин муддати чанди барномаи шумо рафтан гирам, мо ҳузур кардан гирем ку, ман боварӣ дорам ки мои беҳна ҳунарманд мешем. Албатта, албатта, албатта. Баъд чӣ баъд? Ту, Зараҷон? Бабай. Ин румоли хеле пӯшидаи либосота би. Охи акай Раҳим як дафъа, вақте ки бонуи марди хӯрок пазад, яъне таоми миллиро тайёр карданда, мисол ҳамин маҳкам кардан дар кор ки одамия яке мӯи сар меғалтад. Фақат таоми миллида? Набодо таоми миллида. Ҳамин кадбону вақте ки дар ошпазхона даромад, ман хиёл таомаи европейский да мумкин бағалта. Хай нигоҳ кун, пиёза насӯза, ӯ гудака дар ҷо вой додае гуфтесай. Апай Зараҷон, ин калта қати дастат месӯза, ана ин дроз ша бигӣ. Ман дроз довардам. Ина бар тараф ҷӯша насӯзӣ. Не, даст ма овани кидаги, овани. Биёр дараф. Ина апай Зара, ма. Ина ма. Зараҷон, дастҳои нозук насо, ман худам меандозумуш. Бе. Ёд гирифтесам, а? Ман бир ёд мегирам. Ана ӯ даст шудаки. Бинандагони азиз, то акай Раҳим омадана баранда маем. Ира барум партома? Э, бушвана? Сайёра ламте бушва? Майли. Сайёра ма бушва. Апай Зара, ёш сукар наша. Ёра кай шуста? Апай Зара, ош сукар наша. Чӣ ба гушна шудӣ? Мурдум аштата гушнагира рудон, қати рудон. Баробар. Ҳозир фақат сабр бача. Шерали калмар бет. Гӯш кун. Ман давҷа дар пеши Зараҷон камтарак тема кардам. Гуфтам ки ина чизои бача хулоса гуфтам ман аура ма кафондам и такам такам чизе пизам. Чико када хош бугу ҳо ҳо ҳавай када фаҳмидӣ? Мал мал яда реклама кардам короче. Гап нест ака, гап нест. Ҳамон туғра хати кафондан ки? Мал мал. Ҳо Зараҷон, ман ҳезм кафондестам. Э, бале ҳа. Биринҷа ҳисоб кесиён барои оврезӣ? Ма чӣ накунам? А, Қурбон чикор кеса? Ҳезм айда кеса қати Шерали. Сайёра. О, ҳезм айда. Мо вайфай сала чай. Хай барои балечико чада як савол битема айму барномаи партофтагӣ. Ина дидид ду кило, лекин чӣ накардам дар кора мисол. Чанд қа мебурад ки барои ошкаму зиёд омадан? Ошкам? Зара? Баба. Барои чӣ дар комментария тура бисёртар менависанд ки шу мекунӣ, шу кардагӣ ҳастӣ, нестӣ? Ходи ту ҳамин биринҷа чен кардан камтар дар бораи худат маълумот бите. Чанд солаи, чандта шу кардагӣ, чандта кӯдак дорӣ, шу мекунӣ, намекунӣ? Вале қарор надодам дар шу кардан. Шу кардагӣ маҳбатам. Чандта шу кардагӣ? Якта. Ҳай бале ҳа. Э бачаҳо созия кардам ку биё. Шугр, шугр. Хайна якум савола беҳтарин. Якум савола дар зара додем. Дуюм савол дар шумо мегзара бародарони азиз. Саволи осон осон така ки бо. Саволи осон ки ҳамин ай математика набоша ши. Шиди ай забон адабиёт фақат шер аст. Ҳамин якум савол ҳаме ки бародари мо, ҳамкори мо Алик мешиносиша? Қадиш чӣ қадар кор кардагӣ? Ёри аввал охири ма. Ҳамон инсон номи аслиш чӣ буд? Акай Баҳром. Акай Баҳром, бародари май, хай дӯсти май. Иншоалло бояд мумкин навора бинанд, тамошо кунанд дар канали Убайдулло СТВ. Акай Убайдулло дӯсти май, рафиқи май. Мисол ҳамкорӣ хай ҳар як одам дар зиндагӣ мисол хоси дили хиша дорад. Бисёр дар комментариҳо, дар прямой эфир, дар санъатчиҳо мепартоем. Аксарияти одам чӣ ба қатъи Алик нести, пул шуморо ҷудо кард, ютуб ҷудо кард. Ҳамин мухтасарак барои мухлисо мефаҳмондӣ. Ана пеш ай ҳама анами вақти савол шид, салом мегӯм ба ҳама тамошобинон, мухлисои азиз, именно анамо шахсиятое ки мехоҳанд бидонанд ки чӣ ба ман қатъи Алик ҳозир нестам. Барномаи мо дар бораи ҳунардорӣ биё бисанҷ аст. Манам мехоҳам дар ин бора гап занам, дар ин бора барои сабаби ҷудошавии мо мумкин ки 10 барномаам хеле шавад. Лекин танҳо ҳамира мегӯм ки аввалда муносибати мо мақсад дар гурӯҳ вообще маслиҳатҳои мо дигар буд, вообще зур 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 ва оҳиста оҳиста омад дар охир нобаробарӣ пайдо шуд. Хулоса ҳамин қаш ба фикрам барои одамои ба фаҳм бас нобаробарӣ пайдо шуд. Ман Аликда не, умуман дар бораи группа. Не ки акай Алик қатӣ, яъне Баҳром қатӣ ай аввал мо парниёр бидем, ҳастем ва ҳазор солам бигзара ман боварӣ дорам ки мақсад мо парниёр ҳастем, барое ки ма вақте ки кадом диалог мекардем, як калимаро мегуфтам, аллакай вай ҷавоба дошт. Вақте ки вай як ҷавоба шумо нодода, ӯ ай фикри андешаи худаш аллакай диалог доштем. Ответ медод. Вақте ки вай оли гапа нагуфта, ман ҷавоб доштум. Яъне ки байни мо чунон парниёр омӯхта шуда будем ки ҳамин як гапа ман гуфта, ӯ ҷавоб дода метавонист, мо азоб намекашидем. Ман на бародаро ҳаст, ҳамкорӣ мекунем. Ман албатта қатъи ҳама санъаткорро худма озод ҳис мекунам. Лекин ӯ ҳам бародари ман, ман қатъи ягонташ гапам нагирифтам. Хай, иншоалло ки мисол шояд бо оянда ҳамкорӣ кунем. Хай, санъат о. Санъат дар як ҷой истоданаш ҳам ғайриимкон айда. Мисол ҳама тараф. Ин сабабҳои техникӣ аст. Сабабҳои техникӣ. Мешава иншоалло. Зинда бошанд, саломат бошанд. Фикрҳои асос фикрҳои бад накунанд. Акай Убайдуллоам, акай Илҳомҷон Мугамбоам, акай Раҳимам, ҳамаи мо санъаткорем, бародарем. Ин маъное надорад ман қатъи акай Раҳим кор кардам, қатъи ӯ мо ҷанг шидем. Хай санъат қатъи кор мекунӣ, қатъи кор мекунӣ, ҳамин хеле ҳама дӯста, ягон хел фикр накунед. Барнома шидо даъват мекунем. Мисоли гап як хел барномаҳои пеш ай шида буданд, ҳамун хел фикр кардан нисбат дигар санъаткоро. Мақсад и маънои ӯро надорад ки ё ба дигар душмананд. Ягон чи нест, дӯстони азиз. Хай, саломат зинда бошанд акай Убайдулло, акай Алик, шояд барномаи моро тамошо кунанд, бинанд. Худо нигаҳбон, беҳтарин сухано додӣ ба ҳамон нафарое ки бисёртар дар комментария, дар прямой эфир мегуфтанд ки барои чӣ ҷуҷӯ шудем, барои ҳамин хел. Иншоалло мо боварӣ дорем ки бо дар оянда якҷоя ҳамакаса кор мекунем, фаъолият мекунем. Санъат худаш ҳама чиза металабад. Бахшиши зиёд як чизака мехоҳам вай кунам, бисёро фикр мекунанд, мегӯянд ютуб ранги фалонӣ ё бемадони ҷудо шудан ё ари пул. Ман мардаки бо гап да, ман ягон вақт қатъи ягон группа барои пул осон кор накардам. Ман ҳеҷ ҷо ягон вайш нест. Ман вақте қатъи акай Убайдуллову Али Кино вақте мо сар кардем ҳамин группара, мо ай нол сар кардем ки дар оҷа баъзе саҳмҳо дар як сол 500 подписчик мисол тамошобинам надошт, ай ҳамунҷа сар кардем. Ман даже 5-6 моҳ оилӣ гирифтагӣ нестам. На ман, на Алик, на Убайд бечораон хеле якҷоя кор кардем таи тана ки группа бихезад. Мақсад барои пул байни мо нест, ягон гап нест, ҳеҷ ки ягон дил нияти вай накунад, фикри бад накунад. Эй, қош куҷошӣ? Қош? Опа! Биё, биё, қошу. Ҳа, чо кар? Биё, намакша мечашӣ? Намаки оша? Биё, ман 150 ҳунара, е? Ҳа, худо ҳунар бошам. Ҳам намакша бичаш, ман давида бирам биринҷа Тамом, биёрам. без проблем. Биринҷа мендозем. Шит, ҳамия намак охи? Тамом. Шерали. Я вазифаи нав. Намакш кам боша, камтар намак. Тамом, тамом. Вазифаи нав гирифтем. Бира кавлез биги, биё, буда, буда, буда. Ина акай, ина кавлез ова. Я аввал як гӯшша искрем. Намака биёр, намака, намака. Я е, товаё омадан як гӯшта ики. Не, ханиш. Гӯш ки, ол бе ман намака месанҷам. Намак мегӯ, мара бите намак. Майл, майл. Кани намак шабини ман. Намакш кама? Кама. О, о. Ба фикрам кабаса. Созан? Не, не, олям кама. Кама? О, о, бе. Ку, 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 чаш? Он бия, ва? Ку чаш ку? Не, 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 оли камтар дига, камтар дига. Ева чан намак дур ши? Кама? О, о, о. Кани? Туғри ши, туғри ши. Туғри ши. Ана, намакҳоам резам, ама. Иқа аловама баланд кунам. Намак 100% ши. 100%, о, о. Беуқам. Буарим намеяха. Бичаш ина, бичаш. Е, бин ай. Ман 40-50 ҳунар ай. Мара ҳафтам поура. Ман ҳезимам уну. Чера бира ҳезим биёр бу. Ай мара 40-50 нарманда. Чока. Чикор кардӣ авқоти мара ту? Ҳеҷ гуфтӣ намак доз, намакша соз кардам. Ира биқар. Намакша бичаш, чӣ хел шур кардӣ ту? Дар коса чӣ қадар намак буда та андохт дар даги ман? Охи нав чашни туғри ба ҳамин забони хитам дига бовар намонда. Э, апа Зара, шарманда шудем. Ака Раҳим дина дидӣ чӣ гуфт? Ту худ рафчод мекунӣ, ман не. Гуфт касе оша вайрон кунад, пулша мета, илтимос. Апа Зараҷон, шарманда мешавам, ба худо ягон роҳ надорам ҳамира соз кунам. Ҳеҷ хеле бояд бикунем, хеле ҳайф ши ба худо. Э, бея роҳ дора. Роҳ дора, илтимос бин ки шарманда мешавем. Қанди сафеда биёр буда? Чанд қа биёрам? Биёр, биёр, 8-7 биёр охи. Қанди сафед? Қанди сафед биёр, як косада биёр. Зара, як балош ки шарманда. Инам қабаса? Во баса, бисёр ие. Ин да бигир. Як косада бигирам шо. Баса, баса. Ҳеҷ кам нест. кори мо буд чи? Тамом ҳал шид. Ҳал шид? Намакш 100%. Даст гил апаҷон. Ҳазор раҳмат. Шарманда мешид. Ало басай биё. Басай, басай, ҳозирашда басай. Айта дигар дилам пур нест ҷура. Ҳаяки ёдум битаяки баъзе вақтҳое ки занак набошад хонада хай ба ман бикунам. Зараҷон, ой нами ҷамъаки то хира пеш нестам, ана ошкардана ёд мегирам. Ёд бигир. Карданша ёд мегирам, ами кардана ёд гирифтам, дигар зан ки набошад, занак набошад, я меҳмони изокаш ки омад ош мекунам. Ё дилим ош кашид ош мекунам. Э, ту дига фақат кор кардану хӯрдан дай, дига ҳеҷ кор надорӣ. Хай охи ами чӣ кардан ами оша нағз мебинам ман. Чӣ қадар ҳаваси ош. Ами занта дӯст медоштайда. Ҳам хеле дӯстеш медорам ки ҳар рӯз авқоти маро шур кардӣ. Ҳар рӯз пои чишми синяк меом мебинӣ? Ман биринҷа гардонда метавонам Зараҷон. Ман бикунам нигоҳ ина я бо бинда, я бо бинда нигоҳ ина нигоҳ. Э, ту не ки ами авқоти маро падвадӣ ту мекунӣ дар пеши ҳама. Ай ман шогирди нағз мебуроям. Чӣ бинӣ? Биё Караҳим, биё биё. Сози сайёра тенҷи аллакай ба кор шурӯъ кардай ку. Хай ҷода савол ҷавобора додем, навбати ту шид якум савол ба ту апай сайёра. Хай подписчико мухлисо гуфтанд ки либоси тоҷикӣ пӯш. Нигоҳ кесам дар тана либоси тоҷикӣ ая. Оҳо Карамҷон. И ту тамома дар болои сар зад. Ва чӣ қа бетоқат кеси киртата фиррас шамотия говорито додеси? Чӣ? Чӣ Карамҷон, ин киртаи тоҷикӣ на подписчико бисёр хоҳиш карданд ки ҳамин либоси миллӣ қати бинем, либоси миллӣ қати. Мада маъқул, маъқул шиду накам ака Раҳимҷон. Я хилахи ман нороҳат ҳис кардасам. Ҳамура мегум охи ис гаштаси, ис гаштаси, ай чӣ сохта нороҳат кесофи қурбон? Хош, ай чӣ ҳисоб бошаи? И худи чӣ гуфтеса, мега ҳисоби либоса? Ҳо, мега ҳисоби либоса. Не, ака Раҳимҷон, бӯи оша фаҳмида ҳисоби гишнагия. Гуфта буд ку рудан ба рудан гӯштин гирифтеса. Ҳамин ҳисоба, хай ҳеҷ гап нест. И сари оша хӯрда, и оши шӯроли қампан. О, Зара, Зара! Э, Зара! Ахир фурӯхтӣ, а? Хай, шумо рикшат кам бигирен, ман миём, ку ман саволҷавоби, саволҷавоби усура бикунам. Ту бори устод фурӯхтӣ ма, на Раҳим да ки гуфт? Хош. Ту чира ма ба ҷо кардӣ? Ҳеҷ чира? Ҳеҷ кардам, хак барихму. Чӣ гап? Мара Зара гуфт ки да ош камтар намак доз. Саросима шидем, он шираи ахмақ кармил қайку. Кавлез да ова гирифтам, намака дохтам, дохтам намак о шур омада. Ҳавая камта қампанка спасатум кард, якан раим гуфт, каси оша вайрон кунад, пули оша мета. Ҷон ма халос кард, гуфт ҳеҷ када намегум, ахир бизӣ када. Ай, ош намехӯрем. Э, не соз кардам ша. Соз кардем? Сириш зур буда. И Зара ҳамин та метофта ганда пухта буда. Чӣ кор кардед? Агар мо ту мешидӣ нами ош шур мешид, чӣ кор мекардӣ? Овуш мендохту ясти. Ба мегирид ялама мешид, но? Ха меҷӯшид, блақ блақ меҷӯшид. Нешид ялама. Шумо заноко доне, агар сус биёй ош мегӯӣ ки ана кампак шуда, мусафирхирак шуда. Агар сахт биёй суза мегӯӣ ки вай шуда, гандум бирён бачахирак шуда. Ана мисол ман бошум мегирам шур омада бутам, ахтак мебарам мепартом. Гирифт спасатка. Як косада қанда гирифт, ов вай кард. Э, ов кард мегӯм. Як косада қанда гирифт, дарини ҳам ош да партов. Ҳа, чо кардӣ? Доқи шака? Ҳой, нами зира шакне. И ош ту ба боварӣ ра ҳаста барои хӯрдан охи? Чӣ ба неохӯрд? Хай биненда, о, яда корту нафаҳмидам. Баъд агар ки вазъияташ безеб шавад, решатш мекунам. Ман чӣ гуфта будам? Чӣ? Касе оша вайрон кунад, ҳаққи кори ошира метафаҳмиде? Хай туда барои кор кума бирамо Шерали чӣ кор кесай калмо? Ман омадам. Ош на на на. Шерали бея бача мара назанӣ. Ош на на на. Чо кардӣ? Кундора реза кардӣ? Э, молодец, молодец. Фақат кундора хушуки ки ало чётко ча шава, ош ба маза шава. Фаҳмо ака Раҳимҷон. Тамом вазифаи та ана мефаҳмидӣ? Фаҳмо ака. Ана пок гиза дамаш дохтӣ ку. Э, чӣ кор кеси бо ош? Там дар чилчалаш кунам. Ё ҳамун болиам шура бошуд. Не, то ва шур неста, э? Соза, э? О. Хай молодец. Ошо, ала оша моно ё басай? Не, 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 мадам шефа. Хай майла. Ба, ӯ масъала шакаротонам дидем, ӯ ҳалай, а? Ӯшам ҳалай. Хай ура бинем, якум ура бинем, ба дира майлаш. Барори ку. Садо кун дили зорам, бароҳат интизорам. Чаро рафти зи пешам, зи ғамҳо беқарорам. Маро буду набудӣ, ба дилбозӣ намудӣ. Нигори бевафоям, зи ман рафтӣ ба зудӣ. Маро Оҳо, беҳтарин буд. Ку биёрем, биёрем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Биё, биё, биё. Хош, ма. Хош. Эй бача, чо кадӣ? Неми ой чуч хӯрдум, амтари ши. Калмир ё кучак хӯрд, ту хӯрдӣ? Ман нахӯрдам. Нами гуфт акай Раҳим гуфт пеша қирту ой чуч бихӯрем. Эй худо Ой, чӣ? Ой, чӣ? Ой чуч, ай? Ой хӯрд, и давлен та 800 мекунад. Рост ки нама. Шакарои На, тоҷикиро шакаро биза бихӯр. ҷигарат мерезам. Ҳоҷӣ бигӣ. Ҳоҷӣ, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бигире нон реза кунем бигире. Ку баҳом тен читари омада шакаро. Зур омада? Даст дарда набинам. Ой чуча нарезунем. Сайёра? Ҳа? Дарав рафта сита ҳадашида. Не, дарав нарафтеста. Ба чӣ мета тез хӯрдесӣ? Ба медиёши шумо манем апай Зара? Мемирам гушнагида. Шакарои очаги намонам. Оша, оша, бихӯр хоҳари азиз. Бихӯр. Хай оста оста бихӯр, ранги духтар бихӯр. Шигири кунад ҳамон формаи бачагит кардӣ, ту бача шида рафтай. Авқотхӯрӣ форми бачагии духтари надорад, фаҳмидӣ апай Зара? Оша, хоҳарҷон бихӯр. Оша. Қош? Э қош. Қош? Э биёи ош сӯхта, ина шурш оради. Е, ами шур чид бори ман кай сӯхтаншам, бори ман мекунӣ. Е, ман рафтам, намехӯрам ош бо. Э қош. Э инҷа биё шӯхӣ дорум, ай? Е, ман ай куҷо дорум пули дигар метавонам. Биё бача шӯхит кардам, ай. Ҳа бача шӯхӣ накунӣ. Ҳамин ҷои шӯхӣ ки ҳамин акан я одам боша ки баъд ҳамин 10 сум дар расход боша 100 сум када мегирам. Э, накун хали охи гапро нагуфтӣ. Хай фарқи чӣ охи? Ҳа марда ба забонаш гуфт ки расход ча двойной двойной мегирам. Хош. Ам лагана бигир, ай тараф биё, ай тараф. Гӯштоша бигирем. Гӯштоша бигирам? Бигирам. Ту бигирӣ. Гӯштоша бигирам ба оша. Дӯстони азиз, ай ҳамин дег, ай ҳама ҷои маъқулш, ан ҳамин ҷаш мада маъқулш дестай. Эй апай Зара, биё ҳамин мара бите ва иша хитон бихӯрем ба. Ана мехӯрем ош. Ош. Ана ки дигар лагандора биёр оша бикаш. Қариб сид ма мефурӯхтум. Э хош. Чикор реза каранги? Гӯшта ма реза кунам. Ҳо, реза кун. Ҳай гап нест. Э апай Зара, мегум ҳарчи ошуд пухда. Чӣ ба Сайра ҷон, гӯш нашидӣ? Ҳо, гӯш нашида. Э, духта ту ӯ шакаро ӯ хел хӯрдӣ. Охи, ма ваям Сер накардӣ? Не. Пишим да ошуд кашор буд. Ина, ина, ошам тиёр шуд. Я ишам чӣ кунам? Э. Ма лалиёта сӯз. Ай гушнагиро бовар ки лалиёро фаромӯш кардам, ма. Хай, ма ва шумо барам ёша худат биёр апай Зара. Аз биё охи гӯштоша монем ба ба. Қоша гӯш реза кунӣ рои кардам. Аҳа, он қош, он кабачи систорай ки. Салом алейкум дӯстон. Оши мо тайёр шуд. Ку дӯстон бинанд ош ширинай ё талха ё кӯша. Апай Зара ҷон биё оша. Хош ку оша бин. Шура ё ширин? ҳозир аъзои ҳакамон меояд. Ай сабабе ки якум бор ин барномаи биё ҳунаратро бисанҷ дар ҳамин Фархор гузашт бо дастгирӣ, бо спонсорӣ ҳама тарафа бо мақсад ташкил кард акай Раҳим. Ана дар хонаи акай Раҳимшон ки ҳузур дорем, ана аъзои ҳакамон, яъне ки баҳо медодагӣ акай Раҳим бо биёя хубтар айда. Худиш бо. Акай Раима нигоҳ кунем, а? О, ма чо таранги ки тарсидесм, ҳамун қанда нормал никади охи. Ба фикри ман шураями. Э, даршун ҳамаш айби та. Хайроз бия. Акай Раим. Биёен, акай Раим. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бигирем, бигирем, ака. Бичаш, ака, ку мазаи ош чӣ омада. Э, Зара? Гӯшти ку? Ҳечта гӯш нарасид. Гӯштора ки реза Мо кард? нахӯрдем. Ака бешқи бо дил нарава. Ҷа биё. Ма лагани хитона бигире. Аба чад ака. У лагани Гӯшташа буд кард. Биё, биё, биё. Би нестем охи. Биё, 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 биё. Биё, чишмакито. Чӣ мешава, ака? Ту хӯрда будӣ? Биё, биё, биё. Чӣ мешава, ака иба? Оз биё соз мешава. Хаят Бе, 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 шав бе. ака. Ҳами хотири чӣ ина як ташамон. Хотири кандакафониёму. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Сал салату пеш буд. Аҷоибот. Аҷоибот. Салом, дӯстони азиз. Аллакай якум барномаи мо ба анҷом расид. Барномаи ҳунардорӣ бисанҷ. Ҳамроҳи Зара, хай Сайёра салат тайёр кеса ҳоз мия Сайёра, Қош ва Шералӣ. Агар дар барномаи навбатӣ касеро мехоҳед даъват кардан, дар фикри ақидаи худро дар комментария баён намоед. Ҳатман мо ба коллективи группа даъват мекунем. Худо нигаҳбон то барномаҳои оянда.